гамезем ки подписчики зиёд дора, иш иқадар хай, подписчики бисёр дора, иш иқадар хай, иш чи фарқият байни ё аст? Байни фарқияти подписчики калон майда мухлисай фарқияташ. Агар мухлис бисёр дошта бошӣ, подписатсия мекунад. На ки мухлис надошта бошӣ, канал агар подписчикам камам ки боша, ҳастай мухлисое ки бе подписка тамошо мекунад. Ҳамихе медоранд тамошо мекунад, тамом. Видеот интерес набоша, медоранд тамошо мекунад, лайк мезананд, мераванд, тамом. Подписатсия обуна шуди ҳатман шарти нест. аз ҳама асос видеоай. Лайк вақте ки намисиё тамошо вақт тамошо мекунем, ки мисол мегӯянд ки бародаро лайка бисёр кунед, лайка бисёр кунед. Лайка чӣ фоида меравад барои дар? Вақте ки лайк мезананд, ҳамин эфир рафтестай, лайки задан эфир дар топ халқидан мегирад. Ум одамое ки телефонашон нав мехаранд ё ки телефони нав аккаунт кушодагиянд, ба шарти агар ки дар ту обунаам ки набошад, дар ҳамун рӯи телефоншон буромадан мегирад. Эфир паҳн мешавад. Ҳамин эфир ту паҳн шидан мегирад. бо забони русӣ расширение мегӯянд, меравад. Шахсоне ки дар ту обунаам ки набошад, телефонашон мебуроянд. бо чӣ саволе? баъд на чӣ хел мегӯянд ки мисол одамое ки мисол дар Тоҷикистон бошӣ тамошо кунӣ, мегӯянд пул кор кардан метавонӣ. Мисол хориҷи кишварда бошӣ, ту метавонӣ хориҷ аз кишвар бошӣ. ҳозир барои санксияи рафтестай монетизатсияра киштагиянд 15 республикае ки дар вақти союз буд, ай ҳамуҷа тамошо мекардагиё, агар VPN дошта бошанд мешавад, на ки бе VPN тамошо мекунанд, маблағ. Монетизатсия чи маъни? Монетизатсия яъне канале ки сум кор мекунад, гирон кардагиай. Омодаи барои пул кор кардан. Реклама метад. Реклами вая фақат ба VPN тамошо мекунӣ ё ки аз хориҷ тамошо мекунӣ бе VPN. Рекламаи вай мисол ҳамин YouTube худаш мемонад. YouTube мемонад. YouTube нигоҳ мекунад. Ҳар як сабда вай мондагиай, на ки худут гироншон мекунӣ. Масалан ту видео фриди, вуҷуда галочка аст, бояд ту гирон кунӣ ҳамун галочкаро. Вақте ту гирон кардӣ, одамо туро ки тамошо кардан, монетизатсияи ту видеои ту реклама нишон медиҳад. аввал рекламата мекунад, баъди 5 секунд мегзаронад шаку. ҳамон вақта YouTube ҳисобш мекунад. ҳамун вақте ки пеш видео мекардем, мурам VPN қа тамошо мекунад? Не, пеш ки набуд. вақт аршид? VPN баъди нами монетизатсияра киштам. VPN пеш буду барои дига чи истифода набудан. Аку вақте ки мамиз киштанша бо воситаи VPN тамошо мекунам. Барои мо ҳозир блогеро илтимос мекунанд ки ба тарафи VPN тамошо кунем ки мо ҳам ягон танга кор кунем каналон. Ба мухотир. Мақсади киштанша намедонӣ, барои чӣ? Мақсади киштанша на ки хичон надон боло. Мақомо мо намедонем.